Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар саршавии влог мехостам миннатдории самимии худро бароятон, подписчикони азиз, бирасонам. Миннатдорам аз шумоён, ки ҳамеша дар паҳлӯи ман ва бо канали ман ҳамқадаму ҳамроҳ ҳастед. Албатта маҳз бо дастгирии шумоёни азиз ин канали ман рӯй ба пеш оварда истодааст. бароятон сипоси худро мерасонам ва хоҳони онам, ки доимо тансиҳату хонаобод бошед. ва дар ҳамин ҷо мехостам ба саволи як хоҳар ҷавоб гоям. пурсиданд, ки ин мандаринро ман аз куҷо харидорӣ кардам. ман мандаринро харидорӣ накардам. Инро як шохаи майда як буд падарам аз мактаб оварданд ва онро мо ба як тубак шинондем. баъди он хулоса ин сеюм тубак аст. 55 литра ан ҳамин хел мандарин калон шуд. нигоҳубин кардем ва ҳар моҳ, ҳар 3 моҳ ё 4 моҳ ман ба решаи мандарин аз магазини садавот харидорӣ мекунам. як намуд витамин мегӯянд ва онро мерезам. бо ана ҳамин хел нигоҳубин, ана ҳамин қадар калон шуд мандарин. ин гулҳоро бошад настинка ба инҷо кашол кардааст. ҳамин хел дӯстони азиз, ҷавоб ба як саволатон. влогамонро то охира тамошо кунед. имрӯз настинка ба мактаб нарафт, ангинаш варам кардагӣ. ҳоло антибиотик хӯрда истодааст. ба ҳамин хотир ба мактаб намондам. антибиотики азитромитсин дода истодам. ҳоло бошад обед тайёр мекунем. хлеб мепазем ва баъдан ба валберис меравам. вешилка заказ кардаги будам барои сару либоси бачаҳо. вешилкаро мебиёрам, сабират мекунем ва влогамонро давом медиҳем. то охира тамошо кунед дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед. хоҳарони азиз, мехостам бо шумоён бо як лайфхак поделиться кунам. ана ин барои стиральная машинка ман харидорӣ мекунам. тирет очиститель для стиральных машин. 5 мощных функций. Нейтрализует неприятный запах, устраняет известковый налет и накипь, удаляет мыльный налет, очищает внутренние части стиральной машины, обеспечивает гигиеническую чистоту. яъне накипь ан ҳамин дар вақти бо оби гарм ҷомӯшӯӣ кардан накипь мешавад, аз ҳамон тоза мекунад. бӯи хуш мекунад стиральная машинка баъд аз ан ҳамин истифода кардани ҳамин тирет. бисёриҳо мепурсанд, ман бисёр дидагӣ ҳастам дар влогҳои бисёр занони тоҷик, ки ана михел мепурсанд, ки дар стиральная машинкаро бо чӣ хел средства тоза мекунед. аслан бо ана ҳамин тоза кардан лозим. албатта ин чизи арзон нест. ман бо аксия аз пятёрка 189 рубл ё ки 190 рубл ана ҳамин хел харидорӣ карда будам қариби 1 сол пеш. ана ҳамин як тюбик барои ман барои 6 моҳ мерасад. 6 моҳ 8 моҳ мерасад. ман ҳар моҳ як ана ҳамин крышка мерезам ба отсеке, ки специальный барои ана ҳамин средства ҳаст. ба ҳамон ҷо мерезам ва стиральная машинкаро запускат мекунам. бо ана ҳамин машинка тоза мешавад. чӣ хел стиральная машинка набошад ҳам, чӣ хел сифаташ, фирмаш чӣ хел бошад ҳам, бояд ана ҳамин чизкати тоза кунем. агар хоҳем ки стиральная машинка мо дуру дароз солҳои бисёр ба мо хизмат кунанд, ана ҳамин хел бояд тоза кунем ҳамин кати. ана ҳамин ҳатман харидорӣ кунед. қимат бошад ҳам, стиральная машинка барои вайрон нашудан ҳамин чизи хуб аст. ва мехостам боз бо 2 намуд маска для лица ба шумоён ва катбонуҳои тоҷик поделиться кунам. хайр мумкин шумо истифода мекунед. ана ҳаминро ана ҳамин фирмаи Кора ба ман беҳад писанд омад. хоҳарони азиз, ман дар як влогам гуфтагӣ будам, ки хамиро харидорӣ кардам ва баъдан мефаҳмонам дар баъди истифода чӣ хел аст. бениҳоят чизи хуб аст дӯстон. маска ревитализант 5 факторов молодости кожи. дар ҳақиқат хайр акнун ёши ин хел 18 сола намешавад пӯсти рӯю, лекин более-менее пӯсти рӯи зан хубтар мешавад. ана ин ҳам аз ҳамин крем маска ин, ин бошад просто маска. нархашон 350 рубли буд. он қадар қимат ҳам нест. барои маска нархи бисёр дастрас. кремашро ҳам доштам, якта линия пурра буд.
лекин кремҳояш тамом шуд. Ҳозир аз ҳамин креми коллаген истифода мекунам. Беҳад ба ман писанд омад ин крем. Ва аз Faberlic ана ин для кожи вокруг глаз харидорӣ кардаги будам. Ин ҳам беҳад писандам омад. Ана ҳамин фирмаи Bloom агар пурра тамоми ҳамин линейкашро агар харидорӣ кунед, ин ҳамин беҳад чизи хуб будааст. Ва ана ҳамин Bloom қариб тамом шудааст. Анакун бо ана ҳамин истифода мекунам. Для кожи крем для век. Барои ҳамин гирди чашм бояд ҳар зан истифода кунад. Баъди ҳамин 30 солагӣ бояд нигоҳубин кунем. Хайр ин барои моро ёш кардан не, барои нигоҳубини пӯсти рӯй. Ана аз ин гиалурон ин чизест ки барои аллакай баъди 35-36 солагӣ бояд пӯсти рӯй хушк мешавад ва анамин бояд истифода кунем. Ин ҳам аз барои век гирди чашм дорам. Хайр дар ин бора ман видео кардаги будам. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз. Ва боз хоҳарон мехостанд дар бораи ана ҳамин нежный пилинг для лица ба шумо фаҳмонам. Аз фирмаи Natura Sibirica. Бениҳоят фирмаи хуб будааст. Ба ман беҳад писанд омад. Аз ҳамин ҳам харидорӣ кунед. Рӯйро тамоман ҳамин баъди ҳамин истифодаи ҳамин как будто бо воситаи косметолог тоза кардагӣ бар ин мешавад рӯйҳои зан. Баъд аз ана ин маслинный пилинг истифода мекунам. Ин ҳам бениҳоят чизи хуб будааст. Хайр хулоса бояд ҳар зан аллакай баъди 30 солагӣ 35 солагӣ бояд аз ҳамин чизҳо истифода кунад. Ин ҳамин чӣ хеле ки бо забони русӣ гӯем поддерживает красоту женскую. Ҳамин хел хоҳарони азиз. Хоҳарони азиз, дар ин ҷо барои обед фаршированный перец дар заморозкаҳо доштам. Фаршированный перец бо тифтел мешавад. Перецро фақат ману Маша ва Настя мехӯрем. Барои кӯдакҳо, барои хурдиҳо тифтел медозам. ана ҳамин хел ҳозир обаш меҷӯшад, баъд тифтел медозам. Ва дар охир каме зелень медозам. Зелень ҳам замороженный. Зелени агар оти худомон майда карда заморозит кардаги ҳастам, то ҳамин моҳи апрел гӯем мерасад. ана об ҳам ҷӯшид. дӯстони азиз, акнун тифтелҳоро медозем. ва мехостам ба як саволатон ҷавоб гӯям. Пурсидед ки кай мо Тоҷикистон рафтанӣ ҳастем. Насиб бошад ҳамин тобистон дар нақша дорем ки ҳама каса Тоҷикистон равем. Аллакай ба ин савол ман ҷавоб гуфтагӣ будам, лекин боз пурсиданд. Дар як сол пеш рафтанӣ будем, лекин сабаби он ки пандемия буд, рафтан натавонистем. Хайр акнун тобистони оянда дар нақша дорем ки Тоҷикистон равем. Рустам аз хизмат биёяд, баъд ҳамамон якҷоя меравем. اختری بختم ز تو نظاره از زمین نور میزند فواره زین انعکاس نوری راغون میشود. дӯстони азиз, ана обеди мо ҳам тайёр шуд. ҳозир бачаҳо мебиёянд ва ҳама каса шита обед мекунем. ба мо иштиҳои таом. дар ин ҷо бошад хлеби гарм ҳам тайёр шуд. ба шумо ҳам иштиҳои таом агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, рӯз аллакай бегаҳ шуд. вешалкаро овардам. вешалкаи напольный аст. анакнун як кӯшиш карда якҷоя ҷамъ мекунем. инструксия дорад.
Это не для тренировки. Вот низ нельзя наступать. И в этот. Леня, собери там коробки. Вон там. Это мы сюда вот Ножик тоже вот убери. можно вешать сюда, да? Ага. А сюда вот эти на вешалке. Неси коробку. тамошобинон, ана вешалкаро ҷамъ кардем. дар отзивҳояш навистагӣ буд, ки вешалкаи бақувват аст, бисёр качественный аст, лекин ҳамин хел хайр мешавад, барои кӯдакон мешавад. Вешай, Настюш. ҳасан Ҳусейн ҳоло аз тренировка биёянд. Сару либоси Ҳасан Ҳусейнам ҳаминҷо кашол мекунем. Баъд ана ҳамин 7 дона куртка Настя, Малика, Маша, Лиза, Лёня ва барои Ҳасан Ҳусейн ҷой монд. хайр мешавад. Он қадар ҳам дар дараҷаи олӣ нест сифаташ, хайр нормал мешавад. ба фикрам, ки дар муддати кӯтоҳ мешиканад, хайр мебинем. боз сиёҳашам буд, лекин сиёҳаш анаи хел ваё надошт. барои ҳамин сафедашро заказ кардам. сиёҳаш анамин оҳанош ғафстар буд. ҳамин хел тамошобинони азиз, ҳамин буд хариди имрӯзаи мо. тамошобинон, ана Настенька ба инҷо сумкачаашро кашол кард. хайр, сумки вазнинро намешавад. Ман фикр кардам, ки рюкзакҳояшонро кашол мекунанд, банаин поинаш рюкзакашро мемонад, ҳам духтаро писаро, лекин намешудааст. ин ҳам бениҳоят хрупкий. Ну-ка поставь Насте рюкзаки сюда, посмотрим. ана рюкзакҳоро ҳам мондем, хайр мебинем. ана ҳамин хел. вақти тобистон мо пойафзол иваз мекунем ва сару либос мепӯшем. Масалан курткаҳои тунукро ҳаминҷо кашол мекунем. дар инҷо лижаҳои бачаҳо меистад, ледянка, анами хел чизҳо. вақти зимистон бошад, ана дар инҷо либосҳои верхни одежда гӯем, куртка, мӯзаҳояшон ҳамаш дар ҳаминҷо меистад. ана дар инҷо инро ман аз фикс прайс гирифтам. ана ин хел пластмас барои пойафзол. ҳамин хел дӯстони азиз, дар инҷо бошад полка барои игрушкаҳо. ана ин хел уголок, ин дар кухня буд. ба хотири он ки кухни мо майдаяк, ба ҳамин хотир ба ҳаминҷо бировардем. бачаҳо ҳамин мешинанд, саҳари пояфзолшонро мепӯшанд, удобный ҳаст. баъд ба мактаб мераванд. ана ин хел полкача барои шапкаҳои запасной, перчаткаҳо. ана ин хел корзинкаҳо ҳаст барои ҳамин хел чизҳо. ин хел чиз корзинкаву полка чӣ қадаре ки бошад кам аст ба оилаи серфарзанд. баъд ана ҳамин хел сару либос кашол кардагӣ. дар инҷо сару либоси духтаро, дар инҷо полкаи Маша. инаш бошад, ин пинал аз они Настя. Настя полкашро хушрӯ тах мекунад, лекин Маша намехоҳад тах кардан. ана инҷо гул дорем, гулҳои бисёр. ман дӯст медорам гулпарвариро. инҷа игрушка. дар таги ин бошад бозамин барои рӯзгор чизҳои лозимӣ. картошка баъзе вақт мемонам ҷой нест, дар коридори берун монам ях мекунад. ба ҳамин хотир аз подвал мебиёрем, ба ҳаминҷо мемонем. сабзавоте ки ҳар рӯз мехӯрем дар корзинка мемонанд. ҳамин хел дӯстони азиз,
ана ҳамин буд хонаи майдае ки мо ремонти хонамонро мо хайр ремонтам неву косметика просто косметика кардагем бо ҳамин эконом класс насиб бошад пеш аз тӯи Рустам баъд ремонти хушрӯй мекунем. хайр ҳозираш ба бачаҳо медаронанд мешикананд мешавад. хайр таби дили худам пеш аз тӯй мекунам насиб бошад. ҳамин буд дӯстони азиз рум турчия барои шумоён. дӯстони азиз саволҳоятонро метавонед дар комментария нависед. ҳатман ҷавоб медиҳам. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. дар паноҳи худованд бошед.